Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корбоним 12 дарвоза 8 рияди 8 вақте ки ҳам рияди 8 омадем мегардем нама духтар мегирем анамиҷада рияди 8 анами тарафда апай убида диюм точкашай инавози мо барои шумо абзор мекунем чизоша бози ҷои навша барои шумо барои клиентои апай убида нишон додистем ки биен шумо чизоша ҳамиҷа харидорӣ кунем. Марамат сар мекунем ҳами платья боша чия платья двойка платья и чандай нархаш 220 сомон 200 сомонда медодам даст апай убида не чизоша маш бад турецки бисёр мезана и кардиган чандай 170 сомон кардиганаш будаст бо арзон мекардааст инаиша мамоай ё ҳамаш кардиган таашан яъне чизе ки шумо мебинед инаёш бо чия и беостин шая ям кардигани беостинай нархаш фирмаи элле айнеҷа чандта расветкаш будааст аям ё 170 сомон мегзарем ба ин тарафаш инаё чандян 350 сомон бақапан хе бақавдам асиён картам 350 сомон бо арзон мешавад инаёш бо полни чӣ дорам то поёнай 350 сомон нархаш ҳамагӣ 350 сомон инаҷада бо ҳаста инаиш ҳастай бо 450 сомон инаиш бо 450 сомон ана марҳамат касе ки харидорӣ мекунад биёя 12 дарвоза бозори Корбон пеш ҳафтум буд рияди 8 то ахирша меен поён уже поёнда магазино мешаванд ку магазинои ина магазинои рияди қатор мешава анамиҷада анами апай ки точкаша кадагиай шумо метавонед ки ҳамиҷа биен харидорӣ ки нишон додам бигӯяд ки ё чия ё чанда 250 сомон айш чи инам 250 сомон то размери чандан ё стандартан яра хай дав точкашам нишон додабдем шумора анаишат надодабдем нишон и чанда ям 250 сомон ё то размери чандан стандарт дастан инам ё чизои новинкаи апай обида хайҷада ози бо мо ай пеш нишон метем шумода инаҷада ҳастай ём 250 ина ё 220 сомон 220 сомон ём стандартан ина остинош стандарт 220 сомони нархи дона астай инам ё ҳама чизое ки шумо дидестен апай обида 180 сомон инаи моделое ки датаран ём 180 сомон ина бибинед чӣ хел зуран ё истеҳсоли гиҷон ё турецкиян ё ки бишкек ина марҳамат бинед бишкек оз ман ай берун бурон мирасиён кардам анамра бикашапа ина нигаҳ кунед ду тарасветка дора зури зур нақшон чандай нақш 180 ё анам кабучам зурай кабучам беҳад фасони зур ҳаси анамра мегира беҳад анами гӯл ами чӣ нестай анами расветкаи кабуд дар бозор нест анамира касе мегира бурд мекунад чибаки чизи необичняй нақшон чанд гуфтира 180 бо арзон мешава 180 бо арзон мешава ина марҳамат шумо бубинед инҷада хеле чизои нағз дора апам камтарак вкусаш зурай чизош необичняй надидаги ина чизои апам анаи сих чандай шанели сих неш 200 шанели сих 200 сомон будаст ина марҳамат бо расветка дошта ина шанели сих сияҳшам астая анаё чандай паплени турецки 250 сомон камтара кашида бигӯем ки бутован шокара ина марҳамат бигӯем чизе ки дар ҳамиҷа ҳастай апам ҳам дорад турецки биё апа иҷараки ёра мора гапза анаи чизе ки шумо мебинед ира платья меган платья ина пешида бо 1 кило тилло дора ина гревонош ранги гревонои одамое ки галстук мебандан ҳам хеле кадаги какрас не галстук мебандан меравана ина барои одам духтаракои галстукбан инаиш бо цвети палангш кадоми духтараки гизала боша мисол по характериш паланг мегира ина
тигровкаи чанда тигровка 120 сомон. 220 сомон тигровкаи аҷибу. Инаи сеем расветкаш. Яки ҳами кабуташ зур. Ҳами кабуташ бузурда нест. Айё ҳаст айё. Ҳами кабуташ неабишнида бузур надидама бузурда. Анамиҷа метонем ки ҳамиҷа биин харидорӣ кунем 220 сомон, стандартан ё? Ё без размер стандарт дастан. Айна боло давидагиёш чандия? 220 мешавад. Ина марҳамат болода ҳастай 220 сомона. Ё платья дохил мешаванд чия? Каротки? Ё каротки чия? Каротки чи? Платья каротки. Ина мисол поёнгӯи 220 сомон даст. ина марҳамат чизое ки шумо дидестед ҳамиҷада марҳамат чизо ҳастай аммо бологиёша нишон дите бологиёш чанди апа 220 ина боло дабудагиё ина боло будагиё ина чизе ки шумо экранда мебинед ё 200 чанд 220 мешаванд ҷое мешдаги 200 мешаванд чизе ки шумо дидестед экранда ҳамиё 220 сомон. این ویدیو برای که کلینتای اپای اوبیده جوشونا بیاین خریداری کنند. اینجا دوران همه چیز نمو اصلا اینجا را برای چیکار دستیم کلینتای اپای اوبیده همینجا را نمیدونن مثال میکوان مرحمت بیاین هفتم دروازه پیشینه هفتم دروازه طرف تیلو بزرگ حوض شیده 12 دروازه تا آخر میوین های ویدیو را تماشا کنید شما درباره همین جورا درکش میوین ای کرتای این دیسکی چندان 170 180 این دیسکیش باقی سر بلند آبوس بشید خداحافظ